Салам алейкум салам айё дӯстода боварна ки безода агар ки даст додан да пеши типа мардана ай қафоя занам ай қафовои ма ай пеши мегаязнам мара инаме феъли кӯдаки маҷбур кард ки бигирам миёни каламу шораята баята маҷбур қат кунам бо то қат кунам да гапошон ай гапои яхел шоҳ дар рост ай гапои шон ма мсира бала гуфтам бидай мастершон балахра бида мана мегзара хабка ай балад балан гап назаки мегирам мекашам ма қабилата. салому алайкум тамошобинони азиз, бинандагони гиромӣ, бо шумоён ҳастам ман Матин Муҳиддинов ва мо бошем имрӯз бо ҳамроҳи шумо дар бораи Xiaomi Redmi 5 Plus суҳбат мекунем. Бинандагони азиз, касе наворҳои шабакаи Tajlaevро тамошо мекунад, онҳо медонанд ки мо ин телефонро аз AliExpress харидем, яъне чӣ гуна мо онро харидем навораш ҳаст, ман ссилкаашро дар описания мемонам ва айни ҳол бошад мо ин телефонро кӯшиш мекунем ки барои шумо пурратар бифаҳмонем. ба шумо хотиррасон мекунам ки вақте ки ман ин телефонро харидам бо ҳамроҳи наушникро овардам. Наушникаш, бинандагони азиз, мо онро санҷидем бениҳоят хуб аст, яъне тарзи звучания, тарзи гӯшкунӣ, яъне форам аст бо ин наушник истифода бурдан, яъне ман ин наушникро ҳамарӯза мехоҳам истифода бурдан, ба мисли наушникҳои хитоие нест ки гӯши одам дард мекунад ё ин ки ягон чизи дигар. Мо онро аз қутияш мекушем, бинандагони азиз. Ба шумо хотиррасон мекунем ки дар дохили қутии телефон ғайр аз худи телефон боз барои мо чихол равон кардан ва ин чихол бошад, бинандагони азиз, рангаш сиёҳ аст. Агар шумо ранги сафед телефон бихаред, пас чихол нест, вақте ки ба шумо равона мекунанд рангаш сафед аст, аммо ин чихоли мо рангаш сиёҳ аст, чунки мо телефони ранги сиёҳашро харидорӣ намудем. Вақте ки мо ин телефонро харидем, телефон бо забони англисӣ буд, яъне забони русӣ надошт ва вақте ки мо онро даргирондем, забони русӣ айни ҳол пайдо шудагӣ набуд ва мо метавонем онро пурра прошивкаи забони русӣ бизанем ва бо забони русӣ истифода барем, аммо ман бошам кӯшиш мекунам ки онро бо забони англисӣ бештар истифода барам, чунки ин барои мо фоиданок аст. Бинандагони азиз, дар дохили қутияш дигар ягон чиз нест, яъне танҳо якта чихол равон кардан, USB кабел ва барои заряд гузоштан. Бинандагони азиз, яъне аз ин чиз зиёдтар ба мо лозим нест. Танҳо барои мо бояд ки чихол дошта бошад ва кабел барои заряд додан ва наушник ва ғайр аз ин бошад. Дар қисми пеши экрани телефон, бинандагони азиз, худашон аллакай плёнка кашиданд. Ман аз ширкатҳои хитоӣ телефон хариданро барои чӣ дӯст медорам, чунки онҳо ҳамеша дар ҳама телефонҳое ки вақте ки аз Хитой мехаред, дар экранҳояшон бошад, аллакай пешакӣ плёнка мезананд. Телефонҳое ки вақте ки дар Русия мефурӯшанд, бисёр телефонҳо, масалан телефони ҳамон Samsung ё ин ки дигар телефонҳоро вақте ки мо харидем, онҳо плёнка надоранд. Барои чӣ ҳамин чизро ба назар намегиранд? Производителҳои хубтар, масалан Samsung, iPhone, ман ҳайрон ҳастам, аммо телефонҳои хитои Xiaomi, Duji, Meizu вақте ки мо онҳоро мехарем, онҳо аллакай плёнка доранд, яъне онҳо аллакай медонанд ки одам вақте чунин телефонҳои қиматро харид, дар экран ё плёнка ё ин ки защитное стекло мезанад ки нахарошем ва нашиканад. Дар ин телефон низ, бинандагони азиз, аллакай плёнка кашидан ва мо бошем айни ҳол як бор ба шумо нишон медиҳем ки намуди зоҳирии ин телефон чӣ гуна аст. Дар қисми пеши телефон, бинандагони азиз, экран қарор дорад. Экран дука аст ва гирдҳои экран бошад, бинандагони азиз, каме кач карда шуданд. Экран бошад, диагоналаш 18:9 аст, яъне Full HD не ва 18:9 аст, бинандагони азиз. ва ғайр аз ин, дар қисми пеши телефон ғайр аз экран боз чӣ қарор дорад? Дар қисми болояш, бинандагони азиз, камера, селфи камерае ки мо бо он худро камера мекунем ва дуто датчике ки тавассути он датчик масалан ба гӯш наздик мекунем, экрани телефон хомӯш мешавад ҳангоми гап задан, ё ин ки дигар хел датчикҳо гузошта шудаанд. Дар қисми поёни экран, бинандагони азиз, ягон чиз нест, ягон тугмача ва яъне ягон кнопка нест ва он тугмаҳое ки мо тавассути онҳо телефонро истифода мебарем, дар экран қарор доранд, яъне дар худи экран ҳастанд ин тугмо ва дар қисми поёни телефон бошад, ягон чиз нест. Дар қисми рости телефон, бинандагони азиз, тугмаи хомӯш кардан ва даргирондани телефон ва ғайр аз ин баланду паст кардани мусиқӣ қарор дорад. Дар қисми чапаш, бинандагони азиз, барои гирифтани ё ин ки гузоштани симкарта ва флешкарта ҷой қарор дорад. Дар қисми поёнаш, бинандагони азиз, дар ин телефон USB, яъне микро USB қарор дорад, USB OD ва аз ду тарафаш, бинандагони азиз, дуто отверсияҳо ҳастанд ки яке онҳо калонка ҳастанд, яъне динамика аст ки мо тавассути он гӯш мекунем мусиқиро, ё ин ки ба мо занг мезананд мефаҳмем ва дар дигар отверсияш бошад, бинандагони азиз, микрофон қарор дорад, яъне ин дуто динамик нестану ва якташ динамик ва яктаи дигараш бошад, бинандагони азиз, ин микрофон ҳаст. Дар қисми болои телефон барои мо, яъне ҷои гузоштани наушник қарор дорад, микрофони дуюм қарор дорад ва ғайр аз ин икпор қарор дорад ки тавассути он мо телевизор ё ин ки ягон чизи техникаи дигарро истифода мебарем ва тавассути он, яъне управлят мекунем ҳамин техникаро.
бинандагони азиз, шояд бисёриҳо надонанд ки барои чӣ дар телефонҳо дуто микрофон мегузоранд, яъне якеашро дар поёни телефон ва дигарашро бошад дар болои телефон, барои он ки ин микрофонро номашро яъне микрофони шумоподавления мегӯянд, яъне шумҳои зиёдие ки ҳангоми гап задан мешавад, ин микрофон ҳамон шумҳоро мефаҳмад, ба худ мегирад ва кӯшиш мекунад ки аз микрофони дуюм ҳамаи ҳамин нагузарад, аз микрофони дуюм бошад танҳо овози шумо меравад. Ва ғайр аз ин бошад, ин ду микрофонро ҳамчун стерео микрофон истифода мебаранд. вақте ки шумо ягон чизро ба навор мегиред, яъне аз ду тараф микрофон ҳаст, аз ду тараф овозро мегирад ва стерео микрофон, яъне стерео овоз запс мешавад. чӣ ки шумо масалан дар ин экран дида истодед, овози мо стерео запс шуда истодааст, яъне якта дорожка ва дигар дорожка. ва дар ин телефонҳое ки масалан дуто микрофон доранд, онҳо низ яъне овозро чунин запс мекунанд, яъне дуто дорожка запс мекунанд, чунки дуто микрофон доранд. ин ҳангоми запс кардани наворҳо, видео барои мо бениҳоят барои он одамоне ки масалан ин чизро сарфаҳм меравад, барои онҳо хуб аст. качествои звучания ҳамааш хуб аст, бинандагони азиз. дар қисми қафои телефон бошад, барои мо қарор дорад отпечатки палса, бениҳоят хуб кор мекунад ва тез кор мекунад. аз 10 маротиба тақрибан 2 ё 3 маротиба хато кунад, шояд яъне кор накунад, аммо 7-8 маротибаи дигар телефон бениҳоят хуб кор мекунад. камера каме баромадагӣ аст, аз корпус берун баромадагӣ аст. ин маънои онро дорад ки стабилизатсия дорад камера. ва ғайр аз ин боз спишкаи двойной қарор дорад. шояд бисёриҳо надонанд, спишкаҳо ҳастанд ки якто ҳастанд, кулла ҳастанд ва спишкаҳое ҳастанд ки двойной ҳастанд. спишкаи сурх бошад, он чизро ба назар мегирад ки вақте ки шуморо бо спишка сурат мегиранд, чашмони шумо сурх нашавад гуфта. аз ҳамин сабаб телефонҳое ки двойная спишка доранд, онҳо бениҳоят хубтар сурат мегиранд нисбати он телефонҳое ки якто спишка доранд. тамом, дигар намуди зоҳирии ин телефон ҳеҷ чиз надорад. бед мегузарем ба намуди дохилии телефон. экрани телефонро чӣ ки ман дар навори пештара гуфтам, ин AMOLED нест ва IPS нест. экрани ин телефон ретина аст ва ин экран бошад, ман бо чин экран пештар кор кардагӣ набудам ва айни ҳол муддати якчанд рӯз бо ин телефон ман гаштам, ба ман писанд омад нисбати экранҳои IPS. экранҳои IPS танҳо дар телефонҳои iPhone ва дар телефонҳои Nokia бештар яъне экранҳои хубтар мебароранд нисбати дигар телефонҳои хитоӣ. аммо экранҳои AMOLED-ро бошад бештар дар телефонҳои Samsung истифода мебаранд ки бениҳоят экранҳои хуб ва олиҷаноб ҳастанд. барои аввал ман бештар дӯст медорам экранҳои AMOLED-ро. чӣ ки гуфтем, диагонали пешаш 18 ба 9 ҳаст ва гирдаш каме каҷ карда шудааст, ба мисли Samsung Galaxy A8 Plus. Samsung Galaxy A8 Plus-ро агар шумо дар дастатон қабидагӣ бошад, ин телефон ба мисли ҳамон аст. яъне ғайр аз A8 Plus боз LG G6 ҳаст ки экрани ӯ низ ба мисли ҳамин экрани ана ҳамин телефон яъне дароз аст. намуди зоҳираш, бинандагони азиз, паҳм нест ва телефон борику дароз аст. ин бениҳоят хуб аст, яъне ин нишонаи онро дорад ки мо тавассути як даст метавонем ин телефонро истифода барем. телефони дигаре ки мо онро аз Хитой харидагӣ будем, бинандагони азиз, яъне ин телефон 2G Mix аст, безрамочный экран аст ин ҳам ва ин телефон бошад каме паҳм аст, аммо ин телефон бошад борик ва дароз аст. агар диагонали ин телефон 6 дюйм мешуд, мо онро ҳеҷ гоҳ бо як даст истифода бурда наметавонистем, чунки ин телефон паҳмтар аст. барои бинандагони азиз, ба ин чиз низ аҳамият бидиҳед ҳангоми телефонро гирифтан. ва ғайр аз ин, бинандагони азиз, протсессори ин телефон Snapdragon 625 аст, бениҳоят хуб аст. бештар ин протсессорро дар телефонҳое мегузоранд ки тавассути онҳо одамон яъне бисёр бозиҳоро истифода мебаранд, яъне барои бозӣ кардан ин телефон пурра мешавад. аккумулятори телефон, бинандагони азиз, 4000 мах аст. 4000 мах, бинандагони азиз, нишонаи онро дорад ки бо оболочкаи MIUI 9 ин телефон тақрибан 2 рӯз барои шумо бояд пурра, яъне бирасад ҳангоми танҳо гап задан ё ин ки каме дар интернет шидан. агар мо пурра дар интернет шинем, яъне боз ғайр аз дар интернет шидан бозӣ бикунем бо ин телефон, дар ин ҳолат заряди телефон як рӯз ба шумо мебарад. аммо агар мо онро танҳо барои гап задан ва дар интернет ба одамон ҷавоб додан истифода барем, пас 2 рӯз ин телефон бояд пурра бибарад бо аккумулятори 4000 мах. камераи телефон бениҳоят хуб аст. шумо дар ҳамин ҷо аксҳоро дида истодаед тавассути камераи ҳамин телефон. аксҳояш, бинандагони азиз, чӣ ки шумо худатон дида истодаед, бениҳоят нағз сурат мегирад. мо масалан бисёр ҷоро сурат гирифтем ва худамон шоҳиди он гаштагӣ будем ки телефон, яъне тарзи суратгириаш хуб аст. селфи камерааш ҳам хуб аст ва камераи дар қафо гузоштаи ин телефон низ бениҳоят камераҳои хуб ҳастанд ва кори худро иҷро кардан метавонанд. барои ҳамарӯза истифода бурдан ин телефон мешавад, бинандагони азиз. ва ғайр аз ин, намуди зоҳириаш низ ба ман писанд омад. ва ғайр аз ин, бинандагони азиз, дар бораи оперативная памят, яъне характеристикаи дохилиаш суҳбат мекунем ки оперативкааш 3 гигабайт аст ва хотираи аслии телефон бошад 32 гигабайт аст. боз ҳаст версияе ки қиматтар ҳаст. масалан мо ин телефонро бо нархи 10 000 харидорӣ намудем ва ҳаст версияе ки
оперативная памяташ 4 гигабайт аст ва хотираи аслиаш бошад 64 гигабайт аст ва ин телефон бошад тақрибан 12 ё 13 ҳазор рубл аст. 2-3 ҳазор мо арзонтар харидем ва оперативка ва хотираи аслиаш низ камтар ҳаст. Аммо ин нишонаи онро надорад ки ин телефон безебтар аст, аммо барои он чизе ки масалан ман ҳамарӯза истифода мебарам, яъне барои гап задан, барои дар интернет шудан, яъне ин чиз ба ман кофӣ аст. 3 гигабайт оперативная памят бинандагон аз мениҳоят хуб аст. 4 гигабайт оперативка барои он одамоне лозим аст ки онҳо ҳар рӯз бозӣ мекунанд, бозиҳои вазбинро истифода мебаранд. танҳо барои ҳавайҳо лозим аст. Бо ҳамин тамом бинандагони азиз, ба фикри ман дар бораи ин телефон ҳама маълумоти кофиро ба шумоён расондам. ва агар ягон саволи дигар дошта бошед нисбати ҳамин телефон дар комментариҳо бинависед, дар таги видео лайк монед ва дар шабакаи Taj Life обуна шавед. Ягон саволи шахсӣ дошта бошед метавонед ки дар ВКонтакте ё ин ки дар Инстаграм ба ман обуна шавед ва дар он ҷо бошад саволҳои худро бинависед. Ман кӯшиш мекунам ки ба саволҳои шумоён посух бигардонам. Агар шумоён хоҳед ки бинандагони азиз ман ин телефонро, яъне ҳамин Xiaomi Redmi 5 Plus-ро бо 2G Mix ки мо онро низ аз Хитой харидорӣ намудагӣ будем муқоиса кунам, пас дар комментариҳо бинависед ки ин чиз ба шумоён лозим ҳаст ё ин ки не. Чунки нархҳои ҳар ду ин телефонҳо як хел ҳастанд. Яъне ин телефон ҳам нархаш 10 000 рубл ва нархи ин телефон низ 10 000 рубл ва ҳар ду ин телефонро шумо худатон шоҳид гаштагӣ будед ки мо онро чӣ гуна харидем, чӣ гуна телефон омад, мо онро распаковка кардем. Яъне шумо шоҳиди харидорӣ ва распаковка кардани ҳар ду ин телефон ҳастед. Ҳар ду ин телефонҳоро бошад, агар хоҳишмандон бошанд, мо дар навори дигарӣ онҳоро муқоиса мекунем ва барои шумо мефаҳмонам ки яъне кадомаш хубтар ҳаст. Бо шумоён будам ман Матин Муҳиддинов. Хайр.